як қиссае ба хотирам расид ки абдулло ибни муборак дар ҳамсоягиш як шахсе қарор дошт, яҳудӣ буд ва абдулло ибни муборак бисёр дар як сатҳи хуб бо ҳамон марди яҳудӣ, як шахсе ки ислома қабул надорад, чӣ бирасад то ҷое ки як шахсе ки дар ҳамсоягии мо мусалмон аст, тарки фаризаи илоҳӣ дорад, аммо худоро қабул дорад, тавҳиди худоро қабул дорад. Ва он шахси яҳудӣ дар ҳамсоягии ҳазрати абдулло ибни муборак бисёр хушу хурсандона зиндагонӣ мекарданд ва абдулло ибни муборак бисёр як муомилаи хуб анҷом медод, бисёр як муомилаи зебо анҷом медод нисбати ҳамсояи яҳудии худ. ҳар вақте ки хӯрок омода мекард, ҳатман аввал ба ҳамон ҳамсоя чикор мекард, аз хӯрокаш равон мекард. ҳар мушкилие ки болои ҳамсоя меомад, аз мушкилии ҳамсоя бохабар буд. бо тақдири худо рӯзи ин ҳамсоя ба як мусибати қарздорӣ дучор шуду хонаи истиқоматии худа дар фурӯш гузошт ва хонаи худа дар фурӯш гузошту ва чандин аз харидорон вақте ки ба назди ин марди яҳудӣ омаданд ва пурсон шуданд аз нархи хона, замоне ки огоҳӣ ёфтанд ки ин марди яҳудӣ хонаи худа дар фурӯш мондааст, замоне ки савол карданд ки ин хона ба чӣ қимат фурӯхта мешавад, он марди яҳудӣ гуфта дар ҷавоб ки ин хонаи ман 1000 динор аст нархаш. харидорон дар тааҷҷуб монданд ки эй мард, эй соҳиби хона, албатта ин хонаи ту ба ин дару девору ба ҳама дороиш қиматаш 1000 динор намеарзад, бисёр қиматаш ба 500 динор меарзад. он марди яҳудӣ дар ҷавоб гуфт ки бале, шумо дуруст қайд кардем ки ин хонаи ман ба ҳама дороиш, ба ҳама сатҳу сифаташ он қимата надорад. вақте ки он марди яҳудӣ дар ҷавоб гуфт ки ту дуруст қайд кардӣ ба он шахси харидор ки ин хонаи ман ба тамоми дороиш, ба тамоми сатҳу сифаташ 500 динор аст қиматаш, ҳамон замонада ҳамон қадар арзиш дошт. лекин гуфт ман дар ҳамсоягиим абдулло ибни муборак зиндагонӣ мекунад ки ин ҳамсояи ман ба арзонӣ фурӯхта намешавад. барои дар ҳамсоягии абдулло ибни муборак зиндагонӣ кардан, албатта ки ман қимати ҳамсоямам болои нархи хона мегузорам, ба ҳамин хотир 1000 динор аст. вақте ки ин сухан дар байни оммаи мардум паҳн шуд ва ба гӯши ҳама расид ки он марди яҳудӣ хонаша 1000 динор нарх гузоштааст ва абдулло ибни муборака чунин қадр кардааст ки ман бисёр як ҳамсояи хуб дорам ва мо дар як муносибати хуб қарор дорем. вақте ки ба гӯши абдулло ибни муборак ки расид, дар ҳол ҳазрати абдулло ибни муборак бисёр хушш омад аз ин суханони марди яҳудие ки дар ҳамсоягиш буд. дар ҳол ҳамон 1000 диноре ки барои ҳамсоя лозим буд барои пардохт кардани қарз гирифт, омад назди ҳамсоя ва гуфт ки эй ҳамсоя, 1000 диноре ки ту хоната қимат гузошти, ина 1000 динора бигир ва қарзҳота пардохт кун ва мо намехоҳем гуфт ки ба мисли ту ҳамсояи хуб аз паҳлӯи мо дур шавад, хонаша бифурӯшад. ва вақте ки ин яҳудӣ дид ки абдулло ибни муборак 1000 динора ба хотири ҳамсоягӣ қарз не кӯмак карда истодааст, худ ба худ андеша кард ки ин чӣ қадар дини поку муқаддас аст ки пайравони худа бин ки чӣ роҳнамоӣ мекунад. дар ҳол калимаи шаҳодата ба забон оварданд ва он марди яҳудӣ ки дар ҳамсоягии абдулло ибни муборак зиндагонӣ мекард, ислом оварданд. бинин ба рафтори хуби як марди мусалмон як марди яҳудӣ чӣ шуд? ислом қабул кард. пас мо шумо имрӯз метавонем ки як шахсе ки яҳудӣ бошад, насронӣ бошад ё ки пайрави кадом дину мазҳабе ки набошад ва чӣ камбудие ки надошта бошад, дар ҳамсоягии мо зиндагонӣ мекунанд, мо шумо бояд ки чикор кунем, зиёдаравӣ накунем. мо шумо тибқи қуръону ҳадис ва он дастурамалҳое ки қуръону ҳадис бар мо роҳнамоӣ кардааст, мо рафтор кунем, некӣ кунем, покзабон бошем, то ки он ҳамсоя худ чикор кунад, пайрави ана ҳамин дини мубини ислом шавад.